дуруду салом бинандагони гиромӣ. барномаи баҳси доғ аст ва ман Ҳишоми Абдуманнон. дар ин барнома мо баҳсҳои доғ дар шабакаҳои иҷтимоиро баррасӣ хоҳем кард. яке аз мавзӯъҳои пурбаҳси ин ҳафта пешниҳоди ҷойгузини либоси миллӣ барои мактаббачагон аст. Зубайдулло Ҳаитов, аксе аз духтарони чаканпӯш дар мактабро ба фейсбук гузошта назари корбаронро ҷӯён шуд. тақрибан тамоми мардон аз ин навъи либос барои мактаб розиянд ва бештари мардон ба хотири пӯшиши хуб ва комил розигии худро баён карданд. ҳамчунин баъзе аз корбарон монанди Муҳаммад Бобоҷонов тарафдори истеҳсоли дохилӣ ҳастанд. ман тарафдор, баъзе аз шахсони бахил намехоҳанд дар ватанамон ягон чиз истеҳсол нашавад. бояд ҳама чизро худамон истеҳсол кунем. вақте аз Хитою Туркия либос меояд, онҳо бой мешаванд. хайр, бародари худамон, ҳамватани худамон, миллати худамон бой мешавад. беҳтар нест? аммо дар ин миён ҳеҷ назари мусбат аз ҷониби хонимон дида намешавад. баъзе аз корбарони зан дар муқобили ин пӯшиш барои духтарон хостори тағйири пӯшиши писарон аз костюм ва галстуки аврупоӣ ба ҷомаву тоқии қадимӣ шудаанд ва гурӯҳи дигар аз бонувон низ мушкили чаканпӯшӣ дар мактабро як-як шумориш мекунанд. корбаре навиштааст: беҳтар аст, лекин на ҳамаи оила дастрасии чунин куртаро доранд. як куртаи чакан 700 то 1500 сомонӣ аст. дар як оила 3-4 хонанда мебошад. баъд ин мактаббача бояд либоси махсус дошта бошад, ки аз кӯчаву аз тӯйра фарқ кунад. чунин навъи либоспӯшӣ дар маъракаҳо зебанда аст. ин духтаракони хушрӯ бо ин либосҳо аз маршировка омадаанду вориди синфхонаҳо шудаанд. корбаре бо номи Анварой Саидова низ навиштааст: ин сару либоси мактабӣ нест. сару либоси мактабӣ ва хонагиву арӯсӣ як набояд шавад. сару либоси миллӣ гуфта чакану дигарашро пӯшидан нашояд. дар Ҳиндустон занҳо ба баданашон матоъро печонида мегарданд, ки либоси миллиашон аст. дар мактабҳо ин тавр нестанд. либоси ягонаи мактабии худро доранд, ки хеле шинаму зебанда аст. сару либоси мактабӣ танҳо сиёҳу сафед бояд бошад, ки фарқи кӯча аз мактаб ҷудо истад. ва якчанд корбарони дигар ҳам мӯътақид буданд, ки чакан муносиби мактаб нест, зеро бо чанд бор шустан кайфияташро аз даст медиҳад. баъзе аз корбарон бошад барояшон либос фарқ надошт ва хостори ислоҳи омӯзиши мактаббачагонанд ва аз беҳуда гаштани вақти талабагон ба ояндаи ватан изҳори нигаронӣ мекунанд. корбаре бо номи Намоз Исмоилов навиштааст: калонтарони мо мегуфтанд, чанда бошад ганда не, яъне саводу тарбияи хуб бошад беҳтар мебуд. афсӯс ки имрӯз аз пушти моддаю стили нав медавем, вале фарзандон тарбияи хуб намегиранд. корбаре бо номи Раззоқов Муҳаммад низ мегӯяд: дар ҳоли ҳозир муаллимон ба ҷон расидаанд аз гуфтани ин хел пӯшу он хел напӯш. нисфи зиёди дарс барои дуруст кардани сару либоси донишҷӯю талабагон меравад. дар фасли гармоки то 40 дараҷа гарм мешавад, бояд донишҷӯён галстук овезанд, ки ин тоқатфарсост. дар фасли зимистон бошад, духтаронро ҳатто барои ба шарф омаданашон танбеҳ медиҳанд. пешниҳоди хуб ин мебуд, ки ҳар гуна либосе набошад дар доираи одоби инсонӣ бошад бас, яъне аз гардан то зери пой, пӯшонидани сар ҳам ихтиёрӣ. чанд корбар ҳам ёде аз давраи саюз карда фартук ва юбкаҳои дарози он замонро писандиданд. аз гуфтаи тамоми корбарон мебарояд, ки тарроҳони либос бояд каме ба андеша ва нововарӣ фарохонда шаванд, то либоси барои мактаббачагон тарроҳӣ шавад, ки ҳам ба суннати оини тоҷик наздик бошаду ҳам мушкилоти либоси миллиро надошта бошад ва аз ҳама муҳимтар тибқи хостаи аксарият ахлоқӣ ва пӯшида бошад. баҳси доғи дигар иҷбори духтурон барои харидани либосҳои махсуси ҳимоятӣ аз киссаи худашон аст. духтурони беморхонаи қараболои шаҳри Душанбе аз маҷбур кардани масъулин барои харидани либосҳои махсуси ҳимоятӣ, халатҳои полиэтинӣ ва айнак ва ҳатто памперс ба қимати 200 сомонӣ аз ҳисоби худ хабар додаанд. дар вилояти Суғ низ духтуронро маҷбур аз харидани либосҳои махсус ба қимати 150 сомонӣ кардаанд. ин дар ҳолест, ки баъзе аз корбарон мегӯянд халатҳои духтурӣ бояд ҳар 6 соат иваз шаванд. Муҳаббат Аюбова дар фейсбук хабар додааст, ки аз маоши духтурон 200 сомонӣ барои хариди либосҳо кам кардаанд. ин хабар чанд рӯз қабл ҳам гузориш шуда буд, вале то имрӯз ҳеҷ ниҳоди расмӣ онро такзиб накардааст.
корбарон аксаран имкониятҳои давлати дигарро ёдоварӣ карданд ки барои ин гуна василаҳои лозимӣ ҳеҷ маблағе аз духтурон ва ҳатто мардуми оддӣ гирифта намешавад. ин иқдомот дар Тоҷикистон ва бепарвоии мақомот теъдоде аз корбаронро ба таҳлука андохтааст ки давлат аз ҳамин ҳоло ба иддаҳои дилсӯзонаи бидуни амал нотавонии худро нишон додааст ва агар коронавирус ба Тоҷикистон ояд, бо ин вазъият чӣ гуна муқобила хоҳад кард? монанди корбаре ки навиштааст: худо накунад ки ин беморӣ афзояд, вой бар ҳоли мардуми тоҷик будааст, касе пул дорад сиҳат мешудааст. ва аммо чизе ки хашми бисёре аз корбаронро ҷӯшонидааст, ин дида нашудани кӯмакҳои давлатҳои дигар барои муқобила бо коронавирус ки аллакай ба Тоҷикистон расидааст. корбаре бо номи Шаҳноза Ализода навиштааст: кани миллионҳо евро ба наздикӣ омад, куҷо шуд? Наметавонед истеъфо диҳед? бас аз фиребгарӣ. муҳоҷирон дар азобанд, барои халқ кор нест, ҳама ҷо қиматӣ. ҳамин корбар духтуронро мавриди хитоб қарор дода навиштааст: бояд давлат пурра комил шароитро муҳайё кунад. барои ин дигар давлатҳо кӯмаки пулӣ равона карданд. нахаред ягон чиз, ҳама муттаҳид шавед, инон халқро ахмақ карданд. бас аст. аммо байни ин ҳама назарҳои гуногун гуфтаи корбаре воқеан таассуфовар аст. ӯ навиштааст: духтурҳои муҳтарам, мушкил аст пул додан, ҳа? тамоми умр аз беморон пул мегиред, пули зиёд, 200 сомонӣ вазминӣ мекунад. ин дар ҳолест ки дар ин вазъият духтурон ҷони худро гарав гузошта дар хатарноктарин ҳолат ҳастанд. давлат ки ҳеҷ пуштибоне нишон намедиҳад, аммо халқ чӣ? оё ин вазифаи духтурон аст ки ба хотири вазъияти бемор пул харҷ конанд? дар ин миён дархости бониқоб рафтан ба мактаб ҳам боиси интиқоди корбарон шудааст. талабагон аз иҷбори харидани маскаҳои дастдӯз бо маблағи 5 сомонӣ хабар доданд. воқеан кӯмакҳо куҷо шуданд? ин буд гузориш аз баҳсҳои доғи ин чанд рӯз. лутфан назарҳоятонро дар зери ин навор нависед ва дар баҳсҳо ва машваратҳои шабакаҳои иҷтимоӣ фаъолона ширкат кунед. то барномаҳои оянда, худо ёру мададгоратон. در فضای سیاست صدای جدید. رادیوی پیام. علم، فرهنگ، نوید. رادیوی پیام. مشورت، بحث، گفت و شنید. در تمام دنیا روی رسانه اینترنتی رادیو پیام .net